Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, аллакай рӯзи 23 октябр дар Абу-Даби турнири Road to UFC баргузор мегардад, ки дар он варзигари бебохти тоҷик чемпиони Eagle FC дар вазни нимёна Самандар Муродов бо варзигари пуртаҷрибаи бразилӣ Ҷиан Сикуэра муҳориба мегузаронад ва ғолиби ин муҳориба имконияти бо UFC шартнома бастанро пайдо мекунад. ҳар дуи ҷангваро визаи худро ба даст оварданд ва ба Абу-Даби сафар карданд. акнун боша бояд вазни даркориро карда ба муҳориба бароянд. дар ин навор боша мо маълумот оиди ҳар дуи ҷангвароро пешкаши шумо мекунем. барои моро дастгирӣ кардан лайкро гузошта 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хелба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. дӯстон, ростии гап оиди ҳар дуи варзигаро маълумоти хеле кам пайдо кардем. барои ҳамаи аз мо малол нашавем. чизе ки пайдо карда тавонистем пешкаши шумо мекунем ва оғоз мекунем аз варзигари бразилӣ. Ҷиан Сикуэра бо тахаллуси питбул, санаи таваллуд 23 июни 1994, қад 1 м 82 см баромад мекунад дар вазни 77 кг, яъне нимёна. рекорди касбии ӯ аз 19 ғалаба ва 4 бохт иборат аст. ғалабаҳо: 6 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 8 ғалаба бо тариқи сабмишен ва 5 ғалабаи дигар бо қарори доваро. бохтҳо: 1 бохт бо тариқи сабмишен ва 3 бохти дигар бо қарори доваро. яъне дӯстон, то ҳол ягон кас Ҷианро бо тариқи нокаут ё ин ки нокаути техникӣ шикаст додагӣ нест. Сикуэра карьераи профессионалии худро соли 2012 оғоз кардааст ва ба монанди дигар варзигарони бразилӣ базаи ҷангии ӯ албатта ки ҷиу-ҷитсу аст. аммо бояд гуфт ки дар стойка низ ӯ хуб меҷангад ва ин чизро статистикаи ӯ тасдиқ мекунад. аниқтара 6 ғалабаи ӯ бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ. Ҷиан 28 сола аст, аммо таҷрибаи хеле калон дорад. лекин дӯстон, бояд қайд кард ки ӯ дар ташкилотҳои хурд баромад кардааст. ягона ташкилоти калоне ки ӯ баромад кардааст, ин ташкилоти M1 Global аст, ки дар он Сикуэра дар қафас бо Александр Бутенко вохӯрда бо қарори доваро шикаст хӯрдааст. Ҷиан аз соли 2019 то соли 2022 баромад кардагӣ набуд ва танҳо моҳи августи ҳамин сол дар ташкилоти каммашҳур бо номи Ад Астар Пер Астар зидди ҷангвари поп ММА Зелимхан Юсупов муҳориба гузаронда бо қарори доваро ғалаба ба даст овардааст. варзигари тоҷик Самандар Муродов, санаи таваллуд 28 августи соли 1999, қад 1 м 85 см баромад мекунад дар вазни 77 кг, стили ҷанги ММА. рекорди касбии Самандар Муродов 7-0 аст. 1 ғалаба бо тариқи нокаути техникӣ, 4 ғалаба бо тариқи сабмишен ва 2 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Самандар Муродов карьераи профессионалии худро соли 2018 оғоз кардааст ва базаи ӯ гӯштинги озод аст, аммо баъд ба ММА гузашта дар зери дасти амакаш ҷангвари муҳорибаҳои омехта шудааст. Муродов дар карьераи профессионалии худ ҳамагӣ 7 муҳориба гузарондааст ва 4 тои онро дар ташкилоти Eagle FC гузарондааст. яъне Самандар аз ташкилотҳои калон танҳо дар Eagle FC баромад кардааст. Самандар 23 сола аст ва ӯ ҷангвари ҳаматарафа буда ҳам дар замин ва ҳам дар стойка худро хуб ҳис мекунад. аммо ба ҳар ҳол бояд қайд кард ки тарафи сахтии Самандар албатта ки гӯштинг аст. акнун мегзарем ба таҷриба ва рақибони ҷангваро. дӯстон, ҳам Самандар ва ҳам Ҷиан бо рақибони на он қадар сахт вохӯрданд. Ҷиан умуман дар карьераи худ 1 маротиба зидди рақиби сахт вохӯрдааст ва дар ҳамон муҳориба шикаст хӯрдааст. аммо бояд гуфт ки муҳорибаи хеле наздик буд. Самандар низ бо рақибони суст дар қафас вохӯрдааст, аммо 2 муҳорибаи охирони худро Самандар зидди дар ҳақиқат ҷангварони сахт гузаронидааст ва маҳз дар ана ҳамин муҳорибаҳо ӯ сатҳи худро пурра нишон дода тавонист. маҳз баъди ҳамин муҳорибаҳо тамоми Русия ва Осиё миёна Самандарро шинохтанд. якум муҳорибаи ӯ зидди шогирди Ҳабиб Нурмагомедов, ҷангвари бебох бо рекорди 10-0 Абдураҳман Алимагомедов буд, ки дар ҳамон муҳориба Самандар бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда диққати мухлисони ММА ва ҳамчунин диққати соҳиби ташкилоти Eagle FC, чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедовро ба худ ҷалб кард.
дуюм муҳорибаи ӯ зидди рақиби сахт ин муҳорибаи унвонӣ зидди варзигари украинӣ Максим Швец буд, ки ҳамон вақт Максим рекорди 19-3 дошт. дар ин муҳориба Муродов бо китфи баромада дар чорум раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда чемпиони нави Eagle FC дар вазни нимёна шуд. дӯстон, агар мо ба статистика назар кунем, пас мебинем ки дар стойка варзигари бразилӣ каме бартарӣ дорад, чунки ӯ зиёдтар муҳориба гузарондааст ва ғалабаҳои ӯ бо тариқи нокаут низ зиёданд. ана дар замин бошад гуфта мешуд ки ҳар дуяшон баробар шанс доранд, чунки Жиян низ ҷитсери оддӣ нест. ӯ низ рақибони худро ба замин афтонда метонад ва аз текдаунҳо худро хуб ҳимоя мекунад. аммо дӯстон, мо навор карда будем ки дар он навор мураббии зали Эволҷи мегӯяд ки барои Самандар дар вазни 77 килограмм дар греплин рақиб ёфтан душвор аст ва агар ки касе ки ба худ боварӣ дошта бошад ки Самандарро зада метонад, пас мо шуморо интизорем, гуфта буд мураббии зали Эволҷим. яъне дӯстон, ма фикр мекунем ки греплинги Самандар дар сатҳи дигар аст ва боз Самандар фаъолона баромад мекунад. Ажиян бошад дар 3 соли охир танҳо як муҳориба гузарондааст ва ҳамон ҳам зидди ҷангвари Поп ММА. барои ҳамин дӯстон, прогнози мо дар ин муҳориба ин ғалабаи Самандар Муродов дар раундҳои охир ё ин ки бо қарори доваро аст. ман фикр мекунам ки дар стойка Жиян шояд ки каме бартарӣ дошта бошад, аммо агар ки Самандар ӯро дар якум раунд ба замин афтонда дар он ҷо бо ӯ каме кор кунад, пас Сикуэра қувваи худро аз даст медиҳад ва баъд Самандар бо ӯ ҳам дар стойка ва ҳам дар замин бароҳат кор мекунад ва баъд метавонад ки вазифаи худро ба анҷом расонад. ана ҳамин буд дӯстон прогнози мо. шумо метавонед ки бо прогнози мо розӣ шавен ва метавонед ки розӣ нашавен. барои ҳамин фикр ақидаҳои худро дар комментария нависен. ба Самандар боша мо муваффақият орзумандем ва боварӣ дорем ки дар ин муҳориба Самандар Муродов ғалаба ба даст оварда ҷангвари UFC хоҳад шуд. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.